ба ҳама салом тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. оғоз мешавад имрӯзаи видеои мо аз бозори Корвон Сити, бинои Корвон Сити, якум ошёна. Магазин рақами чанда? Як мароти бабине. Магазин рақами 91. марҳамат биёед, иҷа ҷои меблиё. ҳозир визиткаи фурӯшандаро мемонем. Ина агар ки харидорӣ кардан хоҳед, бо аз хади фурӯшанда ҳами рақамода занг зада пирра пирсон шавед нархошона. Бинед рақами фурӯшанда 35 71 98 98 ё ин ки 918 54 99 98. WhatsApp, Telegram доранд. Бо пиратар аз ҳамон WhatsApp ва Telegram пирсед навинкаоша, нархи навои ҳамин борора бо мефаҳмонанд. Хулас иҷада бинед чихе комплекти хушрӯ сафед. Энаин вайшай трюмош, диванаш, шифонераш ва ойнаш. И чанд пулай? Ҳами сафед. Чанд? 8000 сомон. Шумо то охири видеоро тамошо кунед. Бо арзонош ҳам ҳастай. Якта ба якта ма ба шумо бо нишон метим. Айна ин комплектиш киҷода? Иҷа аз сабабе ки ҷо камай, на ҳама чиша мисол пешниҳод кардагӣ ҳаст. Ана ин 7200 сомон. Ин шифонераш. Диванаш ҳамия? Каталог дая. Ҳамина? Ина 7200 сомон будай. Бо арзон мешава, дӯстони азиз. Ҳама яму доставка, установка дар дохили шаҳр бепулай, дӯстони азиз. Анами 7200 сомон бо арзон мешава. Бо пиратар аз хади савдогар нархоша пирсед. Рақамош ҳастай дар анаму визиткаи ҳозир ки ман нишон додам. Ина чандай? Ина комплект 6500 сомон. Ина бинед. Вай чишая шифонераш? Ана шифонераш. Ана тумбучкаҳош. Хади диванаш 6500 сомон. Баъд ҷада ана оинаш. Бо кадомш ҳастай? Ина стенка дорай кадомшай? Кадом дивана? И чанд пулай ба? Ана хе спальни вай ҳастай. Стенка дор гули лола 7500 сомон. Дӯстони азиз, бо арзон мешава. Чанд ранг шай ҳозир ма дар каталого бо нишон метим нархошона. Бо анами комплектош. И комплекташ диван, оина, тумбучка, шифонер ҳамаш ҳами 7500 сомонӣ. Ино ҳамаш ваёшон истеҳсоли Тоҷикистон аю, материалош аз Беларусия ва дигар давлатҳо омадагия. Ҳозир ина каталог да мегзарем. И чанд смай? 7500 сомонай. Свети сирхшам доштай. Иша ҳозир нишон додем хай 7200 сомон. Ана баъд анаи ҳастай 7000 сомон. Анаи модели 7000 сомонашам хушрӯ. И диванашон чи хеле ай барош? 170 баде, 160 баде, 180 баде. Ҳамашон. Матрасошон катяна ҳамин нархо. Баъд медицинские отдельный ам доре? Бале. Чандия нархош ай чанд сар меша? Отдельный ай 1000 сом сар мешавад то 2500 сом аст. Дӯстони азиз, медицинский матрасора мепирсанд баъзан подписчико. Ҷудогонаш ҳастай. Аз 1000 сомон сар мешава нархаш то 2500 сомона. Мана 3 метра стенкаи калон аста. И чанд пулай? 6800. Анами комплекташ 6800 сомон ай. Агар дивани тоқа харан чанд смай? Дивани тоқа 1200 сом сар мешава ҳозир то 4000 сом. Дӯстони азиз бинед. Бисёр вақт мепирсанд ки дивани тоқаша пирсед. Дивани тоқа аз 1200 сомон то 4000 сомонара доштиян. Аз шифонери тоқа агар харан чи? аз шифонерои тоқа агар шумо харед аз 2500 сомона доштиян то 8000 сомонара. Ина бинед и вобаста ба кадом комплект дохил шидани ваяй, аз кадом материал истеҳсол шидан шай нархошон. И чанд смая? 6500. И 6500 сомона. Ана иш чи? Ана ин комплект 4000 сомона. Бинед вай дора диван, шифонер, ойна. Ишам ана инашам
4000 сомонӣ дӯстони азиз. Марҳамат. Инаи чанда? Ямияя? И 7000 сомонае. Бо ҳаст аз иҷа амхи коричневый. И чанд смай? 7500 сомон. Хе шумо якта ба якта меовардед, аз наздик нишон медодем. Ина 7000 7000 сомона ҳастай. Комплекташ ҳозибо. Иш чанд смай? Инам 7000 сомон. Инами каталогое ки ман шумода нишон додастам дӯстони азиз, ҳамаи ҳами боро ҳастай. Аз сабабе ки мисол ҷо камай, инора мисол ҳамашам хе сабират накардагиян. Яким шумо кадомиш ки дар кора ин боре ки ман ози суратое ки нишон метиҳам, шумо дар WhatsApp суратша гирифта партоед худи фурӯшанда да. Мисол нархоша бо пратар аз фурӯшанда арзон мекунед, мисол мефаҳмонед аз сафкатон ки ҷодай гапзанон кунед. И чанд пулай? Ана инам дошт бо 8000 сомон будай. Ана бо ҳаст 9000 сомон на. Намхе комплекти фасон 9000 сомон. Комплект ҳамаш. Ина арзон шам нишон те. И чанд смай? Ана 8000 сомон ара бинед чихо хушрӯ комплекташ. Ҳам рангаш, ҳам худаш. И як ранг дора? Як ранг будай. Серича. Азиз сафедам будай. 8000 сомон бинед чихо хушрӯ. Ина сафедаш. И чанд смай? И 8500. Сафедаш амира 8500 сомон дӯстони азиз. Ина марҳамат, оинашам ҳаст. Диван оина, шифонер. Айна и чанда? 4000. Ина 4000 сомона. Бисёр вақт мепурсанд ки вай бюджетни тарак, арзон тарак нишон тиҳад. Марҳамат, ина 4000 сомона комплектам ҳаст дӯстони азиз. Бо худтон омада як маротиба хоҳед адресора гуфтам омада аз корвон ами дукона хича бинед савдогара. Касе мисол имконияти омадан надора дар раҳои дурай, метавонед тавассути анамун WhatsApp ё ин ки Telegram ҳамроҳи савдогар гапзанон кунед. И чанд пулай? Ина 6500 сомон ами комплект. Беҳад комплекти фасон. 6500 аша бинед. Диванош ягу чанд сар мешавад? Ягу 50 то ягу 80 буда. Инами бари диван ягу 50 сар мешавад то ягу 80. Ягу 50 ба фикр мам 4000 яна 4000 комплекто бари диван ягу 50 ҳай. И чанда? Ина 7000 ям хушрӯай. Ира я вақт мо кушодашам видео карда будем. Набинед? Материалш нағзай. Баъд шкаф купе чихели доред ҷада? Чихе ки надидестам. Ана ино чандан? 7000 сомон ана и комплект. Ана и моделам хушрӯ. И чанд сом? 7300. Ана инаш 7300 сомон дӯстони азиз. Модели новинка. Ана и чанда? Ана бинед 11000 сомон. Ино бари диван ягу 80 я? Ина шифонершам хичам. Дар инҷо светильникам мешавад. Аз ду тараф светильникам монда мешавад. Ино ҳамашон тумбучкаам доранд дӯстони азиз. Фаромӯш кардем дар бораи тумбучкош гап зада. Ҳамаи ҳамине ки нишон додем, ҳам 4000 сомонаш, ҳам мисол 11000 сомонаш, ҳамроҳи дивану оинаву шифонеру тумбучкаям. Ана иҷада бо ҳаст аз анаи модел 7500 сомон. Ами модел вайш хушрӯвай, материалш хушрӯвай. И чанд сомон? Ин чиз 8000 сомон. 8000 сомон набинед? 3 метр. 3 метра вайш стенкаша? Стенкаш 3 метр, диванаш 150 баъд. Диванаш 150 баъд дӯстони азиз. Вайш стенкаш 3 метр. Ана баъд ана евростил. Турецкий евростил дӯстони азиз, глянцевый, материалш глянцай. Чанд смай нархаш? 8000 сомон. 8000 сомон. Диванаш чанд боша бараш? 170 баъд. Диванаш 170 баъд ай. Ина бинед чихо хушрӯ, оинашам хичам, аҷоиб. Шкафуш шкаф купе, шифонерш. И чанда? Ичи 6000.
6000 сомон. Иам шифонериш купея. Бале, шкаф купе. Шкаф купе фасон 6000 сомон. И глянц нест. Нера матвия. Матвия. 4000. Ана ин амудаш бошад 4000 сомон. 4500 сомон. Беҳад фасон, бинед. 4500 хушрӯ. На, варианти арзону хушрӯ. Шкаф вайш диваниш чанда? Диваниш 1,5 баде. 1,5 баде будай диваниш. 4000. Ана бо 4000 сомона аз ана ин амудо ҳастай. чансма мегум. Диваниш чанда? 1,5 будай иям. Не 5000 сомоне, диваниш 1,60. Ана 5000 сомонаш ҳастай. Ино ҳам хе классика. Бинед? 1,60 будай диваниш. Баруш 1,60. Чанд пулай? Комплектиш 9000 сомон, стенкаш 3 метра. Дӯстони азиз, аҳамиятиет ҳам шифонер дора, ҳам мисол чӣ дора, сервант дора. Ду вариант дора. Хонада нест кор меша. Аз ҳамин намуд шифонердорш ҳастай. Ӯ чандай? Шам ҳамонаш. Хоҳед агар ки стенка до михел. Аз янаи хоҳед шифонерш ҳастай. Ҷои стенкада. Нархш чанд буд я бури дига? 9000 сомонӣ. Ҳами як комплект. Хулоса дӯстони азиз, каталог беҳад бисёрай, сурат бисёрай. Ози ман нигоҳ мекунам кадомаш ки хушрӯ ва ямра бо шумо нишон чим. И чанд сумай? 15000. Ана инам до бо 15000 сомон будай бинед. Бо арзон меша, албатта ки бо арзон мешава. Пурратар бо гап занед. И диванаш дай ба фикрам, а? 1,80. Диванаш 1,80 бараш. На 4000 сомона. И бо глинава, и глама нишон додаги набудам. 4000 сомона. Хулоса дӯстони азиз, ҳамаи чизе ки мехоҳед ҳастай. Не 6,5 тагаям хушрӯ 6500 сомон. Моделиш фасон. Худаш бо стенкаяй. Иш чанд сумай? Ана 7000-ашам новинкаяй. Стенка кати. Мамхе дивану, оинаву, тумбучкаву. Диде? Инаш чанд? 6800 сомон бо азана инош ҳастай. Иш чи? 7500 сомона бо ҳаст. Дидед? хефасон. Хеле ки гуфтам ҳамаи ҳами боро ҳастай дӯстони азиз, наличи ҳастай. Анаи бо 7000 сомон. Кадомеш ки дар кор шид, ҳамроҳи фурӯшанда гап занед. Ози як маротибаи дига вайша нишон метиҳам рақамошона. Ина марҳамат и визиткаи савдогарай. Ина рақамошон омада. Бопурсед хоҳед агар адресора ман гуфтам Корвон, бинои Корвон Сити, якум ошёна, магазини рақами 91. Омада бо аз наздик бинед мебелора. Хулоса бо ҳамин видеои мо ҷамъ баст мешава. Хайр.